соли равон ба таъсиси мактаби санъати рақими 1 шаҳри Исфара 62 сол пур мешавад. дар ин муддат ин боргоҳи маърифатро садҳо нафар хатм намудаву имрӯзҳо теъдоди зиёди онҳо соҳиби обрӯву шӯҳрат ва унвонҳои баланди соҳавӣ шуданд. алон дар ин ҷо 20 нафар омӯзгорон ва 150 нафар муҳассилин дар аз худсозии нозукиҳои ҳунари сарояндагӣ ва навохтани асбобҳои мусиқӣ чун доираву дутор, рубобу ғижак, фортепиано, аккордеон ва дастони моҳир кӯмак мерасонанд. طولی 1 سالی فعالیت کاریمان که در مکتب همراهی استادان، آموزگاران و شاگردانمان درس گذاشتیم. امروز در نزد پدر و مادران و کارمندان بخش فرهنگ و پدر و مادران و مهمانان درس جنبه 30 سالانه خود را حسابات دادیم و از طرف رئیس بخش فرهنگ شهر اصفهان خوب پذیرایی نمودند. ҳамасола дар охири сол мактаби санъати рақими 1 шаҳри Исфара консерти ҳисоботӣ доир менамояд. имсол ҳам дар рафти он устодон, падару модарони хонандагон ва беҳтарин санъаткорони шаҳри Исфара консерти ҳисоботии хонандагонро тамошо карданд. пас дар шароити имрӯза бо баробари дигар илму фанҳои замона ҷалб намудани кӯдакону наврасон ба омӯзиши санъати мусиқӣ дар азми поксозии андешаи насли наврас ва тарбияи инсонҳои худогоҳу ватандӯст мувофиқ ба мақсад мебошад. директори мактаб Лайли Алибоева мегӯяд ки мусиқӣ ин санъатест ки рӯҳу ҷисми инсонро муассир сохта ба рушду такомули шахсияти ӯ имкониятҳои васеъро фароҳам меорад. бесабаб нест ки аксарияти шахсиятҳои бузурги таърихи гузаштаи инсоният ба ин ё он намуди асбоби мусиқӣ дилбастагӣ доштанду онро навохта метавонистанд. консерти ҳисоботӣ дар доираи нақша муташаккилона ва таъсирбахш гузаронида шуд.